дар саҳифаи инстаграми худ Нурулло Алиев аз баргашташ ба зудӣ ба 8-кунҷаи лигаи UFC хабар медиҳад. Нурулло оқоби баландпарвозе аст ки сайдро аз дуриҳои дур чангол меорад. размкоре ки тарихнависи нахустини лигаи UFC аз ҷумҳурии Тоҷикистон асту баробари баромадаш баҳри мухлисони худ муждаи пирӯзӣ овардааст. аммо лат ва ҷароҳӣ бардоштани пои ин варзишгари моро соли бештар аз майдон дур кард, вале то кунун боварӣ комил дорам ки ҳунар ва симои Нуруллоро мухлисон аз хотираҳо дур накарданд ва боварӣ ҳарчи зудтар баргашти онро ба ширкати UFC таманно доранд. ҳоло акнун вақти муттаҳид шудану як садои тоҷикона ва мардона баровардан аст то Нурулло илҳом пайдо карда бо дили гарм шӯҳрати мо тоҷиконро баланд бардорад. суханони накӯи хешро дар коммент баҳри Нурулло менависем. Тоҷикистон ба пеш, Нурулло ба пеш.